барномаи озуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид дар тоҷикистон ба расониндани кӯмаки ғизоӣ ба кишвари афғонистон оғоз намуд. кӯмаки ғизоӣ ки аз 2500 тонна орди гандум иборат аст, тавассути се гузаргоҳи марзии тоҷикистон ба вилояти бадахшони афғонистон интиқол дода мешавад. зимни як маросим намояндагони барномаи озуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид аз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои фароҳам овардани имконияти интиқоли маводи ғизоӣ ба мардуми осебпазири афғонистон изҳори сипосгузорӣ намуданд, зеро ин кӯмак хеле муҳим мебошад, бахусус дар мавсими зимистони дар пеш истода ки дастрасӣ ба ин навоҳии дурдасти афғонистон душвор мегардад ва ҳудуди 22 миллион нафар мардум дар ин кишвар ба дастгирӣ ниёз доранд. Адҳам Мусаллам, намояндаи барномаи озуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид дар тоҷикистон таъкид дошт ки дар мадди аввал барномаи озуқавории ҷаҳонӣ кӯшишҳои ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистонро барои расониндани кӯмаки логистикӣ барои интиқоли маводи ғизоӣ ба шимоли афғонистон қадрдонӣ менамояд. вобаста ба амнияти озуқаворие ки имрӯз дар давлати исломии афғонистон яъне ки мушоҳида карда мешавад, барномаи озуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид дар нақша дорад ки ба тақрибан 22 миллион аҳолии осебпазири яъне ки давлати афғонистон кӯмаки башардӯстона расонад. мо дар ҳақиқат имрӯз ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон сипосгузор ҳастем, чунки он маводҳои озуқаворие ки аз саросари ҷаҳон яъне ки имрӯз ҷамъ омадаанд барои интиқоли он тавассути тоҷикистон яъне иҷозат доданд. имрӯз ҷумҳурии тоҷикистон яке аз яъне ки минтақаҳои муҳим ба шумор меравад, чунки бо давлати афғонистон тақрибан 1400 километр сарҳад дорад ва ин ба мо имконият медиҳад ки кӯмакҳои башардӯстонаро ба шимоли кишвари афғонистон интиқол диҳем. мо он яъне ки иқдоме ки аз тарафи ҷониби сарвари давлат президенти ҷумҳурии тоҷикистон қайд гардид, яъне ки тамоми кӯмакҳои логистикие ки лозим аст аз тарафи тоҷикистон яъне барои расонидани кӯмакҳои башардӯстона ба давлати афғонистон расонида мешавад. корвони иборат аз 65 мошинҳои боркаш дар рӯзҳои наздик аз анборҳои барномаи озуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид дар шаҳри душанбе бо кӯмаки ғизоӣ ҷониби сарҳади тоҷикистон афғонистон раҳсипор мегарданд. маврид ба зикр аст ки ин кӯмакҳо соли оянда низ идома меёбанд. дар чорабинӣ намояндагони барномаи озуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид, вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон иштирок доштанд. ин иқдомҳо дар доираи ташаббусҳо ва даъвати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба расондани кӯмакҳои башардӯстона ба аҳолии осебпазири афғонистон ки бо фаро расидани фасли сармо ва зимистон метавонад вазъияти онҳо мушкил гардад, амалӣ карда шуда истодааст. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар доираи ин иқдомҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо ҳамкорон ва шарикони рушд ҳамкориҳоро ба роҳ монда ва махсусан бо барномаи озуқавории ҷаҳонӣ ин ташаббусро дастгирӣ карда вобаста ба расонидани кӯмаки башардӯстона ба аҳолии осебпазири афғонистон 2500 тонна орд интиқол медиҳанд ва кӯмакҳо мустақиман ба аҳолии вилояти Бадахшон расонида мешавад. барномаи озуқавории ҷаҳонии созмони милали муттаҳид бузургтарин муассисаи башардӯстона дар ҷаҳон буда дар саросари ҷаҳон бо гуруснагӣ мубориза бурдаву дар ҳолатҳои фавқулода кӯмаки ғизоӣ мерасонад ва бо ҷомеаҳо барои беҳтар кардани ғизо ва баланд бардоштани устуворӣ ҳамкориҳои судманд анҷом медиҳад. ҳамасола ин барнома ба тақрибан 80 миллион нафар дар 80 кишвари ҷаҳон кӯмак мерасонад. иброҳими неъмат, Баҳриддин Бобокалон, шаҳри Душанбе, хабар.